зиндонҳои пур, утоқҳои танг ва шароити номусоиди маҳбасҳои Осиёи марказӣ аз мавзӯъҳои аслии як конфронси минтақавӣ аст, ки дар шаҳри Алмаато ҷараён дорад. Барои баррасии ин мавзӯъ аз 28 то 31 октябр мақомоти умури зиндонҳо ва созмонҳои ҷамъиятиву байналмилалӣ аз ҷумла Тоҷикистон гирди ҳам омаданд. ҳадафи ин гуфтугузорҳо баррасии имкони коҳиши шумори зиндониён, решакан шудани шиканҷа ва афзоиши навъҳои ҷазоҳое мебошад, ки бидуни пушти панҷара нигаҳ доштани инсон татбиқ шавад. яке аз сабабҳои қабули қонуни авф, ки дар Тоҷикистон ҷараён дорад, маҳз зиёд будани шумори зиндониён мебошад. дар гузашта созмонҳои ҳомии ҳуқуқ гуфтанд, дар зиндонҳои кишвар ба виҷа дар маҳбасҳои мардона шароити оддии беҳдоштӣ риоя намешавад ва ин ҳолат боиси афзоиши бемориҳову маргу мир дар утоқҳои танг ва ё баръакс аз ҳад серодами зиндонҳо мешавад. Кумитаи байналмилалии салиби сурх аз Тоҷикистон борҳо хостааст ба кормандонаш иҷоза бидиҳанд, ки бо шароити зиндонҳо ошно шаванд. Аммо ба гуфтаи Сироҷиддин Нуров, як масъули раёсати зиндонҳои Вазорати адлия, чунин созишнома ҳанӯз имзо нашудааст. Вазорати адлия пешниҳод карда буд ба кумитаи салиби сурх, ки то ин ки як шартномаи байни Вазорати адлия ва кумитаи салиби сурх ба имзо раса ва дар асоси дар ҳамин шартнома бояд ки моҳияти санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон ба инобат гирифта шавад ва то ба имрӯз ҳамин шартнома ба имзо нарасидааст. кумитаи байналмилалии салиби сурх мехоҳад кормандонаш беогаҳии пешакӣ ба зиндонҳои Тоҷикистон ворид шаванд, аммо ҳукумат ба ин чиз розӣ нест. намояндаи Тоҷикистон ҳамчунин ба хабарнигори радиои Озодӣ гуфт, ки авфи зиндониён имсол бо суръат татбиқ мешавад ва эҳтимоли ришвахорӣ дар озод кардани маҳбусон вуҷуд надорад. мақомоти мо қонуни авфро якбора нисбати бештари маҳкумшудагон қабул кард, то ин ки онҳо якбора аз адои ҷазо озод шаванд ва саволи шумо оиди он ки ин ба омилҳои коррупсионӣ оварда мерасонад, ин асос надорад, чунки ҳама ин зери назорат аст ва зери назорати қатъии роҳбарият қарор мегирад. дар зиндонҳои Тоҷикистон тақрибан 13 000 нафар нигаҳдорӣ мешаванд ва бар асоси ваъдаи мақомот беш аз 7 000 нафар бар асоси қонуни авф озод хоҳанд шуд.